ин ҷамоати чоргултепаи ноҳияи рӯдакӣ аст ки дар 15 километрии душанбе қарор дорад, вале наздикӣ ба пойтахт мушкилоти сокинони онро сабук намекунад. онҳо аз дастрасӣ ба оби ошомиданӣ танқисӣ мекашанд. танқисӣ аз об дар ин ҷо таърихи тӯлонӣ дорад, вале мушкилии ҷиддӣ ба гуфтаи сокинон аввали имсол рӯ задааст, ки пас аз он аз ҳамон оби маҳдуду соатакӣ ҳам мондаанд. моҳи апрел ин ҷо иқдом гирифтанд то инфраструктураи обиро таъмир ва иловатан қубурҳои нав насб кунанд, вале ин иқдом ба мушкил печиду ҳолати аз буданаш ҳам бад шуд. буд аввал ҳами соат қития соат ним соат 2 соат чанд сол шуд не ина буд чанд сол шуд грам нест омадан пул ҷамъ кардан. чанд сум ҷамъ кардан? чӣ медонам 72 де 70 будан пул ҷамъ кардан ки турба меорем об меорем рафтан турбаро овардан турбошон вайрон буромад бо айсад бо системи ҷамъ кардан бо турба кардан бо ур нишон додан ки турботона ба асоси диди раиси маҳалла омад ина турботон хай турбомона ба асоси омад ина меорем бо гуҷо шуд о турботона дузидиям давай бо пул тае бо пул доде бо 5 сими ҷамъ кардам хак 5 сими халқи бугу ки оқиятм пулай 5 сим пул нест бо 5 сими ҷамъ кардем бурдем додем бо урус гуфтасен ки нест турботон намерасад 1000 чанд метр бо пул тае гуфтам нест пул дига. сокинон мегӯянд қубурҳои харида бесифат буда ба фишори об тоб наоварданд. бархе ҷойҳои онҳо сурох шуданд. ҳоло сокинон аз оби харида истифода мебаранд. ба онҳо обро бо мошинҳо дастрас мекунанд ки қиматаш 200 сомонӣ аст. ин обро сокинон дар ҳавзҳои дар саҳни ҳавлӣ сохтаашон захира карда истеъмол мекунанд. Астраханов мебарем мошин қити мисол. тақрибан чанд километр роҳ аст? грубо 10 километр. 10 километр роҳ масалан мерем шумо мерем об мошин мошино об мебарем метиям хала. масалан як ҳамин бошкае ки шумо дорем чанд сомон харидорӣ мекунанд аҳолӣ? 200 сом. 200 сомон мехаранд. 200 сом 180 сом мисол 10 сом. Я машин 200 сомон мехарем. Я машина 200 сомон мехарем. амбор дорем, амбор мереда. Любая сема мехарем. Мана ки одамай зиндагишон калона ёдам ямо намераса. Ямо намераса. Гол дорам, мол дорам, ҳол дорам метиям. Гол беу намерасад. дар ин ҷамоат дар баробари хонаҳои заминӣ инчунин биноҳои дуошёна қомат афрохтаанд. онҳо низ аз мушкилоти беобӣ азият мекашанд ва обро дар зарфу ҳавзҳо захира мекунанд. истиқоматкунандагони ошёнаи якум ҳавзҳои худро дар саҳни ҳавлӣ бино сохтаанд. сокиноне ки дар ошёнаи дуюм зиндагӣ мекунанд дар сақфи бино дар зарфҳои пластикӣ об захира мекунанд. вазни зиёд дар болои бино ба сақфи он зур оварда хатар эҷод мекунад. турбае ки дар ин ҷо гузошта шудааст мошини об дар ин ҷо пайваст карда, яъне тамоми шаҳрвандоне ки дар ин бино зиндагӣ мекунанд дар болои бинои мазкур бошкаҳои об яъне 1 тонаҳа 1.5 тонаҳа гузошта шудаанд ки бо воситаи насосҳое ки масалан дар дохили падезде ки даромадгоҳи биное ки мебинед дар ин ҷо яъне ки пайваст карда бо воситаи он бошкаҳои худро пур месозанд ва метавонанд аз он тақрибан 15 ё 1 моҳ истифода баранд. ҳамчунин сокинон аз оби канал асосан барои шустушӯй, барои чорво ва кишоварзӣ истифода мебаранд ва барои ин моҳона 50 сомонӣ месупоранд. дар як моҳ чанд бор меояд? ҳар хел мебиём 15 рӯз. 15 рӯз як бор? 15 рӯз. Не, мен 5 рӯз 10 рӯз мен кадом кӯчак чиз кунам метия бечора оварам. муроҷиати мо ба маъмурияти ҷамоати чоргултепа натиҷа надод. раиси ҷамоатро мо он ҷо наёфтем ва дар суҳбати телефонӣ муовини раиси ҷамоат аз шарҳи вазъият худдорӣ карда гуфт нарафтам ва намедонам. мушкилоти дастрасӣ ба оби ошомиданӣ на танҳо дар ҷамоати наздик ба пойтахт вуҷуд дорад. сокинони навоҳии дурдаст аз ин мушкилот бештар азият мекашанд. тибқи маълумоти расмӣ имрӯз танҳо 66% аҳолии тоҷикистон бо оби нӯшокӣ таъмин мебошанд. дар назар аст ки то соли 2030 аҳолии кишвар пурра бо оби тоза таъмин шавад.